футбол оддӣ ва азим мешавад. Шаби гузашта дар далуж мо шоҳиди варианти дуввум шудем. ин на танҳо як бозӣ буд, балки як шоҳмотбозӣ бо суръати девонавор ки ҳар як иштибоҳ метавонист ба хатогиҳои ҷиддӣ оварда расонад. Гарчанде ки аллакай дар як ҳаштфинал дастаҳое рӯбарӯ шуданд ки шояд беҳтар мебуд дар чорякфинал ё ҳатто нимфинал бо ҳам қувваозмоӣ мекарданд, ин бозӣ барои мо як драмаи ҳақиқиро тақдим намуд. Мо бозии моҳи январро ба ёд дорем, вақте ки Бенфика ва Барселона дар якҷоягӣ як намоиши ҳақиқии голзаниро ташкил карда буданд. 9 гол. Акнун чӣ хоҳад шуд? Саволе ки на танҳо мухлисон, балки худи дастаҳоро низ ором намегузошт. Барселона ба Лиссабон дар мақоми пешвои Ла Лига омад, дар ҳоле ки Бенфика сарфи назар аз ҷароҳатҳои муҳим ҳамоно яке аз хатарноктарин дастаҳои Португалия буд. Чунин менамуд ки ҳама чиз барои як бозии афсонавӣ омодааст, аммо касе интизор набуд ки сценария ин қадар шиддатнок ва пуртаҳлука мешавад. Мо бо мухлисон бозиҳои Барселонаро дар Телеграм ба таври мустақим тамошо мекунем. Шумо низ метавонед ба силкаи дар комментария буда даромада ба мо ҳамроҳ шавед. Шоми имрӯз рақобатҳо дар Лигаи Аврупо доир мешаванд. Девҳои сурхи Англия ба меҳмонии Реал Соседад хоҳанд рафт ва барои пирӯзӣ талош мекунанд. Фаворити худро аз ин ҷуфти ҷолиб бо 1x интихоб кунед ва бо истифода аз калимаи серноки TG Барса соҳиби 8000 сомонӣ бонус гардед. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии бидуни санҷиш оғоз ёфт. Танҳо 30 сония гузашта буд ки Арктукоғлу ба Шенсний бори аввал таҳдид кард ва маҷбур сохт ки ӯ аввалин сейви худро анҷом диҳад. ҷавоби Барса дер напоид. Олмо тӯбро назди ҷаримагоҳ гирифт ва бидуни таъхир зарба зад, аммо ҳадафро андаке хато гирифт. Чунин оғоз нишон медод ки дастаҳо аслан барои бозии оромона омода набуданд. Лиссабониҳо ба бозии тези ҳамлавӣ такя мекарданд ва мекӯшиданд ки ҳар як имкониятро барои пасҳои амиқӣ истифода баранд. Кӯкчу мағзи Бенфика пасҳои буранда медод ва Павлидис монанди муҳаррики гарми машинаи варзишӣ бо ҳар як дақиқа нерӯ мегирифт. Барселона кӯшиш мекард ки назорати тӯбро дар даст гирад, аммо баъзан ҳамин чиз барояшон мушкилӣ эҷод мекард. Хатоҳо дар дифоъ боиси лаҳзаҳои хатарнок дар назди дарвозаи Шенсний мешуданд, вале хушбахтона Войтсех бозии аҷоиб нишон дод. аммо баъдан зарбаи ногаҳонӣ ба Барса ихроҷи Кубарси шуд. Ҳимоятгари ҷавон ба як париши хатарнок рафт. Павлидисро боздошт ва доварро маҷбур кард ки корти сурхро нишон диҳад. ҳанӯз дақиқаҳои аввал ва каталониҳо дар камбудии бозингарон монданд. Аз ин лаҳза бозӣ боз ҳам драмавӣ ва мураккабтар шуд. агар дарвозабони дигар мебуд, ин бозӣ метавонист бо шикасти бузурги Барселона анҷом ёбад, вале онҳо Войтсех Шенсний доштанд, шахсе ки дирӯз зидди ҳама бозӣ кард. штрафи хатарнокро баргардонид, зарбаҳои Кӯкчу, Арктукоғлу, Шелдерупро бехатар кард. Поляк ҳар як тӯпи равоншударо боз медошт. Сипас лаҳзаи тақдирсоз фаро расид. Ҳангоме ки Бенфика бартарии шумораи бозингаронро истифода мебурд, Барселона танҳо як ҳамлаи воқеан хатарнок анҷом дод. Рафиня тӯбро дар марказ гирифт, бе ягон шубҳа аз 22 метр ба кунҷи рости дарвоза тӯбро равон кард. голе ки нақшаи Бенфикаро комилан шикаст. пас аз ин Барса ба ҳимояи амиқ гузашт ва Бенфика ҳамларо то ҳадди муосира расонид. Каталониҳо ба тӯб худро мепартофтанд, ҳар як минтақаи хатарнокро пӯшида то лаҳзаи охирин мубориза мебурданд. дар вақти иловагӣ Бенфика 4 зарбаи пайдарпай аз кунҷ иҷро кард, вале Шенсний боз истодагарӣ кард. ин бозӣ дар бораи голҳо не, балки дар бораи ирода буд. Барселона танҳо пирӯз нашуд, онҳо зинда монданд. бозӣ кардан қариб 1 соат бо 10 бозингар муқобили чунин Бенфика ва ғолиб омадан, ин як шуҷоати ҳақиқӣ аст. Бенфика бо сабк, тавоно ва пуртаҳдид бозӣ кард, аммо онҳо ба девори номаҳсул бо номи Шенсний бархӯрданд. ин бозӣ ҳанӯз муддати дароз таҳлил хоҳад шуд. мураббиён онро аз назар мегузаронанд ва мухлисон ин набардро ҳамчун рӯҳияи муборизаи ҳақиқӣ дар ёд хоҳанд дошт. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.